Слушай-ка музыкой, дилбезадику. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире информационная передача «Кайф Ньюс». И сегодня в студии Фарух Сангинов. Так, mana girtoyni durosh tayyorishdagi, давайте, апей хамир шейтон, тез. Коротко о новостях. В Хучанде внедряют новые технологии. Появилась новая услуга «Доставка плова на дом». В Савтукае прошел чемпионат по буквальным шахматам. Конем сходить смогли не все. Имрӯз дар Сомғор клуби нави боулинг кушода шуд. Скандал на худжанской свадьбе. Не поставили грузинский танец. Обычный житель Хучанда чуть не стал миллионером за 3 дня, но не нашел поручителя. Таджикского бегуна после теста на допинг не смогли догнать даже на вертолете. олимони шаҳри Хучанд кашф карданд ки як ҳафта мо ин 7 рӯз будааст. Толис наҷумида шен? Кай ба ман бо устили дуруст метон? Ҳозир дуруст кадоску усто мебиёра. Нерви. Мегузарем ба хабарҳои шоу бизнес. Як паши миғилмак ки Анвар Ахмедовро гезда буд, рафта ба дигар пашаҳо 12 сеанс консерт додааст. барномаи нави дар Кайф Ньюс идома дорад ва инак мо толис ҷимшин камакагохе тизе миёна дар гароз хай ҳеҷ гап не шаба хонат барафта фастумгел мемоне ия инак мегузарем ба ҳозира худаш ба наушникам хабар доданд ки дар шаҳри Хучанд як шахсони номаълум забастовка эълон кардиянд. Инак пахши мустақим аз ҷои ҳодиса. дӯстони гиромӣ, мо дар микроноҳии 28 воқеъ ҳастем. дар инҷо якчанд шахсони номаълум норозигии худро баён карда истоданд. биёед бо наздик бо ин шахсон шинос мешавем. ассалому алайкум. ассалом. шумо бо кадом сабаб норозигии худро баён карда истодед? ако мо рафти кор маъқул не. ин ҷизе гап ҳар рӯз аку то раф шаҳри мо хушда шудааст. раҳо асфальт ҳама ҷо обод шудааст. пеш зӯр буд дӯриме? пеш зӯр буд. ҳама ҷо қадоқ буд, чуқур қадоқо сангоҳо мерафтад, чӯбу тахта мех буд раҳанда, чангу тӯпаланг ҳамаш виши буд. ҳозир бошад ҳама ҷо текис виши хушуре. мо против ин чиз фаҳмидидми? барои чӣ шумо зид? аслан шумо ким? аслаш ман устои хадавойшек фаҳмидидми? ман вулканизатсия кор мекунам. балоно накафидосакам. ягонта мошин хадавой накадос. апушти ҷизе асфальто зӯр. кор нест мова. кор муддагӣ. нест бод асфальт. нест бод асфальт. Толис Артиков, Кайф Ньюс. касби касри маршрутка яке аз касбҳои пурмасъулияттарин ва машҳуртарин дар шаҳри Хучанд буда, баъзе касбҳо мегӯянд ки амаршрутка фуромда 812 дод гуфтан ин кори осон аст, вале не, дар ин касб пастӣ баландӣ дорад. инак навори навбатии мо дар ин мавзӯъ. ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. номи шумо? номам Ғиёс. мегуфтед ки дар вазифаи шумо ҷиҳати мусбии манфӣ дорад. ҳамонро шарҳ медодед? Плюсаш ҳамин ки любой реме пул ҳай. Машка ракиро бепул. Марка хонаён чорубини шоя любой машка бепул хизмат мунад. Ҳама зӯр дар хай ҳозир ба автоматия мин рушноида кушопеш физияряткаде. Зӯр ҳама зӯр яхта минусаш ҳай халос. чӣ минус? минусаш ҳамин ки одам пур мешавад ки баъзе ҳолото бор. Одамо мӯл мешавад, тиққа мешавад, одам телемана метиқонам. ҳамаи ҷомунам ялош ки худам намеғунҷам. маҷбур такси шида ба вақта рафта дига асоно пойда месан. ҳанд машка биёд дариш тез кушода месан, клиент тез фурод, тез кора мезанем дайши. ҳама хурсанд, манам хурсанд, шофер хурсанд, клиента довольны. меғиёс ши навбатомо омад клиент пойдо. Фарух Сангинов ва номад зебутия? Афзал Шодиев
махсус барномаи Кайф Ньюз. инак кормандони водоканал проблемаи кефтини турбаро ёфтанд. Анакнун дар куҷои шаҳре ки турба накафад, дар он ҷо фонтан сохтасиянд. Итак, блок объявлений. В колбасный цех по Айзи Расул срочно требуются грузчики без рта. Потерялась в Худжанде очень умная кошка. Нашедшим як сумра кироши титон худаш реҳи хониши ёфта мерад. Инак маълумоти обу ҳаво имрӯз дар Хучанд об па хунук ябо ҳамто ҳавои бинед. Хаво гарм. Это были новости на сегодняшний день, и сегодня в студии был Фарух Сангинов и танёр дар гифтос нонам сӯхт. Хамир кадагим зешуд. Ой, передачу Кай мехаит он устала. Вот он Кай. дар наздикӣ дар шаҳри Хучанд метро сохта мешавад. Инак пахши мустақим аз ҷои сохтмон. Худатонро муаррифӣ мекардед? ман Набиев Далил, директори ООО Тестестрой. мо имсол ба нақша гирифтем ки аз ХГУ то панҷшанбе метро созем. бисёр нияти нақс. ин сохтмони метрои шумо соли чанд ба итмом мерасад? худо хоҳад соли 2067 мо ба нақша гирифтем ки тамом мекунем. Ехти. Ин ягон хеле ки пештар солоша ту сохтмони итмом расонда мешадми? якум гапи роша савол ман неди, озм як коргаре ҷеғ занам. Абду! ҷиби абу! Рейс обедми? Не обед нею, ино пустосиян. Аз соли 2067 пештар сохта намешудааст ин метрои гуфтосиян. кадом пештар ман якта худам кор кардостему. максимум як рӯз ду рӯз пеш мешавад халол. Раҳмат. бори комил дорам ки шаҳрвандон бисёрам хурсанд. Абду! баба рейс обедми? ҳа обед ҷеберам обед ба. ман ба карам шӯрбо биёрӣ? бале баронҷо шумо чӣ? ман ба ду сиқ шашлик биёрид рейс ганда монда шудам. бале вақти пересменкам шудааст. Абду! пересменка! Пересменка чизе? ҳозир мебинед худатон. абду таносиба накун, гардону сива шудан накор. абду теста Толи Сартиков, махсус барои барномаи Кайф Ньюз. Переходим к блоку объявлений. В Худжандский зоопарк срочно требуется охранник, садовник, ветеринар, слон, тигр, лев, зебра, обезьяна, попугай, жираф, 2 поручителя, деньги и участок земли, где будет строиться этот зоопарк. Далил шамагир. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки фаҳмед